дар арафаи таҷлили рӯзи ҷавонон як қатор силсила чорабиниҳои варзишӣ бо шукӯҳ шаомати хоса дар кишвари азизамон ҷараён доранд. Чунин як чорабинии варзишии сатҳи байналмилалӣ оид ба гӯштини миллӣ дар ҷамоати деҳоти Кангурти ноҳияи Темурмалик баргузор шуд, ки дар он теъдоди 400 нафар варзишгарро аз ҷумҳуриҳои Узбекистон ва Тоҷикистон ба ҳам овард. Дар соати аввали нерӯсанҷиҳо паҳлавонони Наврас, Лоиқзода Абдурауф Анушервони Қосим, Лоиқ Қутбиддинов, Шокир Хуршедзода ва якчанд нафар дастпарварони толори варзишии Кангурт ҳунарнамоии олӣ намуда ба мақомҳои ифтихорӣ даст ёфтанд ва соҳиби инъому тӯҳфаҳо низ гардиданд. Дар даври баъдии вохӯриҳо паҳлавонони умедбахши кишвар Субҳиддин Халилзода ва Муҳиддин Халилзода, ҳамчунин Мирзоҷамил Рамазонов, Сунатулло Лоиқзода ва Муҳаммаддини Муҳаммад Юсуф ғолиб омада нисбат ба рақибони худ ҳунарнамоии арзанда нишон доданд. дар майдони гӯштини миллӣ барои варзишгардухтарон низ имконияти хуби муаррифӣ фароҳам омад. Мадина Қурбонзода дар 8 даври рақобатҳои инфиродӣ ҳунарнамоӣ намуда беҳтарин варзишгарбонуи майдони гӯштини ноҳияи Темурмалик эътироф шуд. муборизаҳои варзишгарони ду кишвар Узбекистон ва Тоҷикистон аз даври аввал хуб оғоз гардид. Шакармаҳмад Мирмаҳмадов дар муқобили 5 карат қаҳрамони ҷаҳон оид ба гӯштини кураш Муҳсин Исломиддини узбекистонӣ ба майдон баромада ғолиб гашт. Баъдан дар идомаи вохӯрӣ барои шоҳҷоизаи аввал рақобат миёни паҳлавонони Узбекистон ва Тоҷикистон Шакармаҳмад Мирмаҳмадов ва Зоҳид Ҳусайн сурат гирифт, ки бо пирӯзии паҳлавони узбек анҷомид. пас аз ин вохӯрӣ Зоҳид Ҳусайн муборизаро бо паҳлавони дигари умедбахши кишвар Исроил Раҳимов оғоз кард, ки дар вақти иловагӣ варзишгари узбек дучори нокомӣ гардид. Сипас рақобати варзишгарон маҷрои шадидро касб кард. Дар марҳилаи ба даст овардани шоҳҷоиза Исроил Раҳимов бо Зафар Олимов рӯбарӯ шуд, ки дар ниҳоят паҳлавони ноҳияи Хӯростон дастболо гардида соҳиби шоҳҷоизаи мусобиқа автомашинаи Мерседес Бенз шуд. Бо ҳамин тартиб ғолибон муайян шуда бо ҷоизаҳои арзишманд қадрдонӣ гардиданд. شما خوش آمدید. قدومتون به تیمورملک خیر و مقدم. با همین ایدی با شکوه گوشتین ملی در جماعت دیهات کنگورت خاتمه یافت. миннатдорӣ худро ба кулли ин ҷамомаде ки гӯштингириро баргузор кардан миннатдорӣ худро мерасонам ва чунин мусобиқаи бошукӯҳ бар ман хело писандаманд. ман хурсанд аз онам ки соҳиби шоҳҷоиза шудам. ҳамеша обод бошад давлати азизамон ва ин ҷавонон тамрин кунанд, машқҳоро зиёд кунанд ва парчамбардори азизи хеш бошанд.